Бес, Лутфулло. Даста биги, Зуҳро. Бес, ман ҳамаша туда мефаҳмонам. Чира мефаҳмонӣ, Зуҳро? Ман ҳамаша ба чашмом дидам. Ту худат медонӣ, ки даҳами хеле коро сари ман вайрон мешавад. Ман ҳамаша туда мефаҳмонам, як дақиқа ором шав. Зуҳро, чӣ хел ором бошам? Чизера ки намехостум, аллакай дидимаш. Ман ҷавобш додум, ки дар робитаем, то дигар сари роҳ мо нашавад. Зуҳро, охирон шанс монай. Агар дуруст интихоб кардӣ, ҳамаи чиро пок мекунем, ай сари нав дубора дуруст оғоз мекунем. Интихоб кун. Аз ҷонам که دستانم جدا شدنی نیست دستانم. Ман агар гулам пайдо намекардам, ягон роҳи бо ту монданам пайдо мекардам. Бузургои мо хуб гуфтанд: рафтанӣ роҳша пайдо мекуна, монданӣ баҳонаша. Мегуфтанд, касеро интихоб кун, ки рафтан ай дасташ биёя, не ки канори ту будана интихоб куна. تا در قلبت امان.